салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза оиди ҷуфастон, оё ҷуфастон чӣ гуна дору аст, дар кадом ҳолатҳо истифода бурда мешавад, барои чӣ маҳз дар вақти бенамозӣ ва ё дар вақти вайрон шудани цикли бенамозӣ, дар вақти ҳомиладорӣ тавсия дода мешавад ва инчунин дар бораи оне ки ҷуфастон дар организми зан ба ҷои кадом гормонҳо тавсия дода мешавад. Мехостам ба шумо каме маълумот диҳам. ба фикрам бисёри аллакай медонанд ки ҷуфастон ин маводи гормоналӣ мебошад ва ба монанди гормони прогестерон аст ки дар организми зан ҳосил мешавад. Прогестерон худаш чӣ гуна гормон аст? Прогестерон ин гормони занона мебошад. Бисёртар дар тухмдонҳо ва каме ҳам бошад дар ғадуди болои гурда ҳосил мешавад. Аз ин рӯ аввал каме ҳам бошад дар бораи прогестерон ба шумо маълумот медиҳам, то ки ба шумо фаҳмотар шавад ки барои чӣ маҳз ҷуфастон ҳангоми кам будани прогестерон тавсия дода мешавад. Чӣ хеле ки гуфтам, прогестерон дар тухмдонҳо бисёртар ҳосил мешавад ва камтар бошад дар ғадуди болои гурда ва ҳосилшавии ин гормон дар ҳар як фазаи цикли бенамозии зан гуногун аст. Масалан, ҳангоми бенамозӣ ва фазаи якуми цикли бенамозӣ прогестерон дар организми зан хело кам мебошад. Дар вақти овуляция бошад камтар зиёд мешавад ва ҳангоми баъди овуляция, яъне фазаи дуюми цикли бенамозӣ, миқдори прогестерон дар организми зан хело зиёд мешавад. Барои чӣ чунин ҳодиса рӯй медиҳад? вақте ки овуляцияи шумо гузашт, агар шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед ва ҳомиладор шуда бошед, прогестерон аз ҳамин сабаб маҳз дар фазаи дуюми цикли бенамозии шумо зиёд ҳосил мешавад ки то ки қабати дохилии бачадони шуморо, яъне эндометрийро барои нағз часпидани ҳуҷайраи боёдоршуда, яъне барои нағз часпидани ҳамон ҳомиладорӣ тайёр кунад. Чӣ қадаре ки дар фазаи дуюми цикли бенамозӣ прогестерон бисёр ҳосил шавад, ҳамон қадар эндометрий нағзтар ғафз мешавад. Инчунин прогестерон кӯмак мекунад ки ҳомиладории шумо нағзтар гузарад, яъне занҳое ки угрожающие доранд, ба онҳо прогестерон тавсия медиҳанд ки угрожающие беременностиро бартараф кунанд ва инкишофи кӯдакро нағзтар кунанд. агар рафту шумо ҳомиладор нашуда бошед, ҳамон қабати дохилие ки ҳосил шуда буд дар фазаи дуюми цикли бенамозӣ канда мешавад, яъне отторгается внутренний слой, ҳамон вақт зан бенамоз мешавад. вақте ки дар организми зан прогестерон кам аст, чӣ ҳолатҳо дида мешавад, яъне чӣ нишонаҳо дида мешавад? Якум, ин вайрон шудани цикли ҳайзбинии зан, яъне задержка бисёртар дида мешавад. овуляция гум мешавад, чунки миқдори зиёди ҳамон прогестерон вақти овуляция, вақте ки ҳамон фолликулаи шумо кафид, жолтая тела пайдо мешавад. маҳз дар ҳамон ҷо прогестерон ҳосил мешавад. аз сабабе ки кам аст, овуляция низ гум мешавад, яъне нест мешавад. инчунин пас будани прогестерон сабаби внематочная беременность ва аз ҳад зиёд будани токсикоз низ шуда метавонад. ҳангоме ки прогестерон аз ҳад зиёд аст, метавонад ки ба многоплодная беременность оварда расонад, яъне ба ҳомилагии дугоникӣ ва сегоникӣ. метавонад ки кистаи тухмдонҳоро низ ба вуҷуд биёрад. аз ҳад зиёд кистаҳо пайдо шудан ҳам сабаби баланд будани прогестерон мебошад ва инчунин дар ҳолати поликистози тухмдонҳо метавонад ки прогестерон баланд бошад. ҳамин рӯ ҳангоме ки дар зан чунин нишонаҳо, чунин шикоятҳо дида мешавад, ба ӯ тавсия медиҳанд ки ҷуфастон истеъмол кунад, яъне ҳангоме ки задержка дорад, бенамоз намешавад, ё ин ки ҳангоме ки ҳомиладор намешавад, ё ин ки ҳангоми ҳомиладорӣ угрожающие дорад, ба зан ҷуфастон тавсия медиҳанд. ҷуфастон ин ба монанди прогестерон аст. қариб 100% хусусиятҳои прогестеронро дорад. фарқияташ аз дигар доруҳои гормоналӣ дар он аст ки побочные эффектҳо, яъне хусусиятҳои манфиаш камтар аст. масалан, занро аз ҳад зиёд фарбе намекунанд, ҳолати шабонии занро бад намекунанд, яъне кам намекунанд, занро хоболуд ва беқувват намекунанд. дар кадом ҳолатҳои ҷуфастонро тавсия намедиҳанд ки истеъмол кунанд? занҳое ки фишорбаландӣ доранд, яъне давление доранд, занҳое ки хунравии зиёд доранд ва сабабашро аниқ накардан, яъне маточное кровотечение доранд ки сабабаш ҳоло аниқ нест. инчунин ҳангоме ки зан бемории ҷигар дорад, яъне ҷигараш нағз кор намекунад ва омозҳо, кистаҳо дар ҷигар дорад, тавсия дода намешавад ки ҷуфастон истеъмол кунанд. ҷуфастонро танҳо дар ҳолатҳое истифода мебаранд ки сабаби бенамоз нашудани шумо муайян карда нашудааст, сабаби овуляция набудан низ муайян карда нашудааст ва ё сабаби хунравие ки аст аниқ карда нашудааст ки аз кадом сабаб аст. баъди оне ки сабабҳои бемории шумо муайян карда шуд, бояд шумо истифодаи ҷуфастонро қатъ кунед, яъне дигар онро истифода набаред. ҷуфастонро чӣ гуна истеъмол мекунанд? ҷуфастонро одатан духтури табобати ҳар як зан вобаста ба шикоятҳои шумо, вобаста ба ҳамон бемории шумо ва
тахшисҳои гузаштаи шумо таъин мекунанд, ки кадом дозировкаро бояд шумо истеъмол кунед. Одатан ҷуфастонро аз фазаи дуюми цикли бенамозӣ, яъне баъд аз овулясия, аз рӯзи 15 то 25 истеъмол мекунанд. Барои чӣ ҷуфастонро аз ҳад зиёд истифода бурдан мумкин нест. Масалан 8 моҳ, 9 моҳ ё 1 сол истифода бурдан мумкин нест, чунки ба монанди дигар дороҳои гормоналӣ хусусиятҳои манфии худашро низ дорад. Масалан, аз ҳад зиёд истифода бурдани дороҳои гормоналӣ метавонанд, ки кори ҷигарро вайрон кунанд ва худи ҷигарро андозаашро калон кунанд. Ва инчунин мешавад, ки ҳолатҳое ки ҳангоми аз ҳад зиёд истифода бурдани дороҳои гормоналӣ ба пайдошавии саратони қадуди ширӣ, яъне рак молочной железы зиёдтар мешавад. Инчунин ҳолатҳое буданд, ки ҳангоми аз ҳад зиёд истифода бурдани дороҳои гормоналӣ ба саратони тухмдонҳо низ оварда расондааст. Аз ин рӯ ҳар як дороҳои гормоналие, ки шумо истифода мебаред, бояд ки танҳо бо тавсияи духтур ва бо миқдори муайян истифода баред. Дар ҳолати ҷуфастон низ чунин аст. Аз ҳамин рӯ вақте ки дар организми зан прогестерон кам бошад, танҳо дар ҳамон мавридҳо тавсия дода мешавад, ки ҷуфастон истеъмол кунад. Яъне ҳангоме ки задержка дорад, бенамоз сари вақт намешавад, ҳомила намешавад, дар ҳамон ҳолатҳо тавсия дода мешавад. Дар дигар ҳолатҳое ки аст, зан бояд аз пеши худ ҷуфастонро истеъмол накунад, чунки ба ғайри фоида доштанаш инчунин хусусиятҳои манфии худро низ ба организми зан мерасонад, яъне метавонад, ки ба организми зан зарари худро расонад. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Саломат бошед.